салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шуданӣ ҳастед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунад. Доставка ба Москва ва дигар шаҳрҳои Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. салом тамошобинони канали Тоқӣ ТВ. чӣ тавре ки ба ҳама маълума, рӯзҳои охир овозаи батли Райдер, Шон, Навик, Лен ва Хезе 2020 гирди атрофи YouTube то хӯрдест ва хай хито медонад ки дар ин мавзӯъ агар мо барнома накунем намешава. мавзӯи асосии имрӯза барои чӣ Шон МС ай батл отказ кард. нафароне ки хабар надоранд, якчанд рӯз пеш Райдер дар каналаш барои батл визов дод. баъди визов додани Райдер мухлисош ай сари нав завадид шуданд ва ҳамада интерес нашуд ки дар набудани Стёпа Райдер дар ки визов метия. чӣ хеле ки худи Райдер гуфта буд ягон кас агар ки қабул накуна, баъд ма мегӯм ки дар ки визов метиям. дар канали Илон Маск видео буромад бо номи визов all, яъне ки ҳамада визов дод. рӯбарӯ батлда визов метиям, ина як ба як. талантое ки дастҳоини медонам барои хидмат хай ҳаматон медонем о киян у таланто. пеш ай визов додан акай берӯза занг задагӣ будем. дар комментҳои Лен як смс бисёр шуд қати Райдер батл бро. якчанд рӯз нагзашта дар Инстаграм дар прямои эфир ҳамин гап буромад. тамом мағозиу бая бародар да ҷавоб додам ки гуфт хати Лен батл мекунӣ, агар бикуна ма гуфтам агар ҳами таға иҷозат бутама қати мирем бо батл мебурам. Лен дӯсту беста фарқ надора кадоме бошад. баъди ҳамин суханҳо албатта ки бисёри одамо фикр карданд ки Райдер ва Лен батл мекунанд ва интересна ки дар ки визов метия. лек ин чиз нашед, чунки Райдер визови аниқша буровард. ма Шон МС да визов метам. ай сабабе ки мухлисош ура ҳамчун фристайлер мешиносанд ва пацаниш да 3 ба 1 4 ба 1 даврое ки видео набуду чен фристайл мекардай, батл мекардай. нашидани батли Райдер ва Лен бисёр сабабҳо дорад. агар ки батл баргузор мегардид ё ин ки баргузор гарда, шояд ки дар 2020 ай ҳама батли сахта ҳамин ду мужик нишон диҳанд. Ты пешай батл да удав кадим доштам ёмба. Ты хлопшкаш да дошти ки ма овардам бомба. Каме ам бошам он наздике муслуби файк. Касе ки хей пеша мегроя мешкана поша. Дар таланти да ти не ите ме арза вилит. Те да зона вилит ме форат финала бини. Неки раздивалка да ме бини ранги не мисол. Ма мақсад кадам чемпион шам на мисол. лек иҷа агар ҳастай. батл накардани ин ду мужик хубтара, чунки замоне ай як клан буданд ва шояд бисёр гапҳоеро бигӯянд ки дар кор нест гуфтанаш. гапҳоро ҳар сани баъд бурдем ба хотири минути видеоро бисёр кардан. биёин ака ҷигари мавзӯъро мегзарем. барои чӣ Шон МС отказ кард. шояд нафарое бошанд ки ҳоли дарак надоранд. барои ҳамин биёин аввал видеои Шона мебинем. Ассалому алайкум Райдер ёки Зафарат бугум гуфтанем ки ту беҳтарин рэпери, ту беҳтарин батлери ошноҷон. Ты оянда дори да батл ма уже не братан, ба ҳамин хотир ин победа айта маждани батл қати ягон ты надорам. Шон МС нафаре ҳаста ки баъди ҳар як видеош ё ки баъди ҳар як гапаш коре мекуна ки ҳеч ка ажидат намекуна. хулас чизе ки мехоҳад дар рэп ҳозираш да ҳамун кора кардест, чунки ба шумораи мухлис ин мардак уже чанд маротиба доказат кардагай бисёриҳора. Шон МС отказ кард. ба отказ карданаш дар Райдер нишон дод ки мухлисош баъди батл чӣ мегӯянд. мисол гапи ай ҳама машҳур дар комментарияҳо: акай Шаҳбоз, ту агар батлам накарда бошӣ, барои мора ту чемпионӣ, яъне ки якумӣ. мисол батл набуромада уже дар комментарияҳо мегӯянд ки ту бридагӣ. агар ки батл мебуромад ё ки агар батл буроя, фикр кунем ки дар комментҳо чӣ мегӯянд. Шон МС-ра бисёри одамо шояд ки ба трекҳои ошиқиш фақат мешиносанд. лек Шон МС трекҳое ки аввал мехонд ё гапҳоеро ки дар дисош мегуфт, шояд то ҳозира ӯ хел гапҳоро ягон трекҳои сиёда мо нафаҳмида бошем. Шон МС ай аввал қариб ки тамоми трекҳош дар бораи лирико ё ошиқо ё бигӯем ғамзадо буд, яъне фақат репи сиё мехонд ки болои бита пири ҳақорат мекард. бигӯем хондани репи ошиқӣ барои Шона западло буд. ҳатто худаш ин гапа дар як трекаш тасдиқ кардагай. мухлисе ки натаринам медонанд ки як вақто хондани репи ошиқӣ мадабад запад. нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред, ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред. то андозае ки мо шунидаем, Шон МС замоне бо МС Ярик, Райн 104,
начтач, скалҷони ҷонона, шнапс ва дишаи фристайл батл кардагиай. Батлҳои нокардаи Шон МС и батл бо Абада ва батли 6 ба 1 мебошад. Агар ки Шон МС и қадар батла карда боша, маълум мешавад ки опити хуби батлам дора. Танҳо и батлҳо ҳамон вақто сабт нашида буданд. Баъзеҳош Райдер хай ба ҳама маълум аст ки дар батл чӣ талантҳо дораву чӣ корҳоро карда метавонад, яъне чӣ гапҳоро мега. Опити калони батл дора ва шояд батли Райдер ва Шон МС и батли такрорнашаванда шавад, агар ки Шон МС розӣ шавад. Ба ҳама маълум аст ки Шон МС отказ карда и батл. Шояд ки сабабаш синни солаш бошад, ё шояд Шон МС натона позволят карда ки соперник дар батл биромада ӯ қагапа занаву то тамом кардани гапош Шон МС хаб карда шина. Райдер хай дар батл медонад ки то кадом андоза гапҳоро метавонад ки бигад. Ба ҳама хай маълум аст майдонҳое ки батл ташкил мекунанд, албатта ки дар батлеро генерали батлшона метиҳанд. Абишна реперо ба се сабаб батл мебуроянд: ташнаи батл, маблағ ё ин ки хайп. Ташнаи батл бигем агар фикр мекунем Шон МС ташнаи батл нест. Маблағ агар бигем Шон МС на он қадар ба генерали спонсорро муҳтоҷ аст. Хайп боша, шояд айни замон каме ҳам бошад дар Шон МС хайп дар кор аст, чунки вақтҳои охир дар канали Шон МС бисёр видеоеро мебинем ки солҳои пеш сиёмка карда буданд ва просмотрҳо боша мисли пешина нест. Хай иша маълум аст ки Шон агар ки хоҳад бе батлам дар як ҳафта бо просмотроша ба ягон восита мехезонад, лек мо намедонем. Шояд сабаби асосии батл накардани Шон МС и синни солаш бошад ки дар худаш позволят накуна и кора. Лек замони Шон МС дар 6 ба 1 визов дода буд ва дар ҳамуҷа номи Райдера гирифта буд. Мумкин ки ба ягон условия Шон МС батл бирояд, агар ки ҳамин чиза барои худаш дар кор ҳисоб кунад. Хулас, Райдер дар Шон МС визов дод ва Шон МС отказ кард. Ба фикри шумо ак Райдер қатъӣ ки батл мебирояд? Дар комментария нависед. муддати 2 сол шуд ки батл накарда, фикр мекунем ягон батли хубам нишон метиҳад. А нафароне ки хоҳиши иштирок дар конкурс дошта бошанд, 15 секунди охири видеоро тамошо кунед. А нафароне ки хоҳиш надошта бошанд, лайк монда оҳистакак дар канал подписатсия кунанд. Хай дӯстон, худованд нигаҳбони ҳар яктаи шумо. Ссилкаи 100% дар описания. нафароне ки аз конкурси мо билет харидорӣ карданд, ба диққати ҳамаи шумо расонида мешавад ки нафаре ки аз ҳама зиёд билет харидорӣ мекунад, як Nexi соли 2006 бо тонировка туҳфа карда мешавад ва нафаре ки дуюм шуда аз ҳама билети зиёд харидорӣ мекунад, соҳиби Redmi Note 9 мешавад. дар конкурси мо 3 мошин ва 16 телефон мебошад. нархи билет ҳамагӣ 500 рубл. рақамҳои Сбербанки мо дар рӯи экран. чеки худро ба WhatsApp мо равон кунед.